Ҳамин шумо ягон бор оила кардагиме, ки худомо одамои калон қатъи кӯдакҳои майда чӣ хеле гап мезанем? Ҳар як гапҳои худомо, ҳар як суханҳои моона ино аз ёд мекунанд, барое ки дар сари ино ҳечи нест. Ино ҳозир ҳама гапҳои аз ёд кара, баъд ҳамон гапҳо кати як умр зиндагонӣ мекунанд. А худомо бошем, дар ино чӣ хел гапҳое ёд метем? Папақатон кали, папақатон, папақатон кали. О, намегӯем, ки о, ин кӯдак пага калон мешуд, оиладор мешуд, фарзанддор мешуд. Обам ин баъд арӯсаш ба чӣ мегӯяд? Папақи ман кани, папақа. Арӯсашам папақатон дорем. Ё бо чӣ мегӯем? Инҷа ба ки агада шумо академи, инҷа ба шумо академи. Оила намекунем, ки о, ин кӯдак пага калон мешуд, раис мешуд, вазир мешуд, баъд мобайни галла халқ бихеста чӣ мегӯяд? Мебахшедону, ман агадам. Ё ин ки бо ман медонам, ки ҳама то 7-сола, 8-сола кӯдака мегӯянд, ки мама муғулеми, мама, мама каҷа, мама муғулеми, ки гӯш намонда, ки мама муғула. Шумо медонедоме, ки ягонта хӯрок нест, ки номаш мама бошад? Ё ки ин ки шумо ягон бор рафта чойхона, ошхона ё ресторан ба рафта, официант намегӯедтон, ки маметон чанд пул, маметон? Бо официант мами мо қимат, мамамо ихта нағзни, барое ки мама гуфтагӣ чиз нест. Фарз кӯдак ба ҳозир ҳар якта гапа пурра пурра ёд додан дар кор, ҳар якта гапа гуфтан дар кор. Бо медонам, ки бисёриётон мехоҳ одамои дидагӣ мебиёну кӯдака мегирану дастошон ба ма инту караю, баъд афти кӯдак митиё кара. Бечоре ки кӯдак атарсу ваҳмаша, чишмош мехе бурондагӣ, афти ки девонамин. Агар боварӣ дорам, агар ҳамон кӯдак гап зада метонист, агар ҳамин одами гуфтосагӣ ба мегуфт, ки ту худат фаҳмидосими, чӣ гуфтоси? О, ту худат нафаҳмидоси, ман аз куҷо мефаҳмам, ту чӣ мегӯӣ? Леки ман ба чиз ба боварӣ дорам, 100% боварӣ дорам, ки ҳами ҳамин шидаги айни қисса мардако ба дахл дорад. Ҷӯро ҳастанд, хонаеш мери, ҷӯроя ба бодӣ кара, бачаша ҷиғ мезаду: «Бачам, якта инҷа бед, якта ҳами амакаш ба шеъратон нахонед». Бо ин бечори кӯдак ин падари беақлам ягон сақиҷими семечками онҷо харида метиҳад. Гуфтам: «Олуча гули бодом, ман духталаки додом, додом шта чой хӯрам, ман чой резаки додом». Падари беақлаш нигоҳ кара, ин чи, ин чи ҳофизи халқими ё ин олуча шеърашо ин навистааст? О, ин бечори кӯдак ҳатто як ҳарфу пурра гуфта наметавонад. Олитату литату. О, ту ҷое ки ҳамихел олуча гуфтам, о, ин ба ҳозир гапа росташай гӯ. О, гӯ, ки бачем, шумо ё олуча молуча монед, пага фардо калон мешед, аз соати 8 то соати 8 бегона ҳар бар ин кор мекунед, умратон дар дури ҳамон корхона гузашта монда мӯред. Агар ки олуча гули бодом гуфта гаридака, бачем, гушнагӣ ҳаром мемуред. Ёфтад бача олуча гули бодом. Лекин якта чиз ба аҳамият додам, якта чиза ҳама мекунад кӯдако ба ҳамон чиз маъқул, ҳамон чиз кӯдако ба ҳақиқатан маъқул. О, дастшон инту кара, куку куку куку. Ҳамин куку ҳама аҳамиятатон як кӯдако ба не, ҳама одамои калон баям маъқул. Одамои калон баям ҳозир, агар бовар накунедтон, ага ман ҳозир ёлангетон нигоҳ кунеду куку куку гетакта манам ҳатто пешотон ҳеҷ ки набоштам, як худатон бошотонам, ҳозир ҳам тушнетон куку гедам, механдетон. Ин куку ҳама ба маъқул. Акун ахири гап гуфтанӣ, ки агар кӯдак ба хоҳедон, ки кӯдакотон, фарзандотон калон шуда одамои нағз шаванд, вай шаванд, ягон бор хел олуча молуча нагӯедон. Вақташ ба манам падару модарам и агадими мамағудими амака олуча хонед гуфта калон карда, ки мана. 30-40 ба домде, мардаги кап ба калон, мӯҳо саб саб рафтаги, пеши галаги мана олуча гули бодом та гаштаги.